як мунаққиди тундлаҳни ҳукумати Тоҷикистонро дар Русия ба 21 сол зиндон маҳкум карда ба ҷустуҷӯйи байнулмилалӣ доданд. Муҳаммадиқболи Садриддин, мудири пойгоҳи Ислоҳ ва раҳбари ҳаракати ислоҳотхоҳони Тоҷикистон дар хориҷа рӯзи 25 август ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ҳукми Додгоҳи Низомии Маскав дар ғайбаш содир шуда ба барнома ва суҳбатҳои ӯ дар бораи ҷанги Русия дар Украина пайванд дорад. ёфтаҳои Радиои Озодӣ нишон дод, ки ҳукми Муҳаммадиқболи Садриддин ҳанӯз моҳи апрели имсол содир шудааст. Кумитаи тафтишоти Русия пештар дар баёнияе гуфтааст, Муҳаммадиқболи Садриддин дар солҳои 2022-2026 дар YouTube наворҳое гузоштааст, ки дорои маълумоти зидди Федератсияи Русия, шаҳрвандон ва ниҳодҳои давлатии он буданд. Дар як соли охир ин намояндаи дуввуми гурӯҳҳои мухолифи ҳукумати Тоҷикистон дар хориҷ аст, ки Русия барои изҳори назарҳояш дар бораи ҷанг дар Украина ғоибона ба солҳои дарози зиндон маҳкум кардааст. Пештар додгоҳи басманни шаҳри Маскав Шарофиддин Гадоев, раҳбари ҷунбиши ислоҳот ва рушди Тоҷикистонро барои паҳн кардани хабарҳои гӯё дурӯғ дар бораи артиши Русия ва ҷанги ин кишвар дар Украина 8.5 сол аз озодӣ маҳрум намуд. ҳарчанд худи Гадоев ин иттиҳомотро беасос меномад. Муҳаммадиқболи Садриддин, ки дар гузашта узви ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯи наҳзати исломӣ буд, соли 2025 аз он берун шуд ва ҷунбиши нави ислоҳотталабонро таъсис дод. Мақомоти Тоҷикистон саҳифаҳои марбут ба ӯро мамнӯъ ва ифротӣ дониста ба зидди худаш бо иттиҳоми тундгароӣ парванда боз карданд. худаш ҳамаи ин иттиҳомотро рад мекунад.